ассалому алейкум тамошобинони азиз. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. бо шумо ҳастам Саида Раҷабова, партнёри компанияи Фаберлик ва аксҳое ки шумо дар экран мебинед и якумни дуюм хонаи ма дар Тоҷикистон, дар ватани азизмон шаҳри Душанбе, дар центр, дар Садбарг, ки ҳоли ягон кас зиндагӣ кардагӣ нест. Аз домои нав духонагӣ чиста аз пули меҳнати худам, бе ягон қарз, бе ягон кредит, аз пули компанияи Фаберлик харидорӣ кардам. барои шумо абзор мекунам, хонама марҳамат тамошо кунен ва ма барои шумо дар бораи меҳнатҳои худам маълумот метиҳам. як вақтое ки марам як зане ки хонашине будам ки дар ягон чи бовар надоштам ва фикр мекардам ки агар ман ягон кор кунам, яки ягон бало мешавам, дар қади кӯча мемонам, фарзандои ман чӣ гап мешава, чӣ кор мешава, ҳама вақт дар тарс будам. Лекин то он рӯзе ки шумо метарсен, зиндагитона дигаргун карда наметонен. дар зиндагӣ нотар шудан дар кор, мубориза бурдан дар кор, барои ба орзуҳо расидан кор кардан дар кор, хоби ширини нози роҳатмона каштан дар кор ва ҳаракат кардан, меҳнат кардан дар кор ва обязательно соҳиби на танҳо бо аз ин дам хонаҳои зебо мешавен. ман орзу мекардам ки як хаскапа дошта бошам. бовар кунед,